Савол тем али шумо? Хуш, хуш, хуш. Якта припарковаться. Давайте. Шумо акҷо иноматон чишма? Номи Мӯмин. Мӯмин ака. Ман аз Самарқанд, Регистон. Америка чанд сол гузаштед шумо? Инҷа ба ман 14 рӯз шудомагим. 14 рӯз шумо кор кардедми ё ҳам ту гаштедми? Ҳа, ҳозирча акун наблюдение да, акун нав омдем. Адаптатсия кардед? Дисем рӯ. Хуб, ака, Самарқанд ба чӣ кор мекардед шумо? Хулиган. Хулиган? Спортсмен. Спортсмен. Акун ҷо ҳазил биксем, спортсмены ҳам то эламунан, к сожалению. А, так хей, не, это неправильно. Ха, ха, зӯр. Россия ба рафтам, Самарқанд ба хай мӯл нагаштем, 15 сол биза Москва ман. Ман инҷо омдем. Ха, худо ба шукр. Москва чӣ кор мекардед? Москва ҳамин мошин масъалааш ба. Олди берди. Ха, ха, ха. Москва хай як моҳ ба чанд пул кор кунад мешуд ҳамин мошин олди берди? Көп қатори гӯем, ҳамин 2000 зарплата, 2000 да мааш ба. Инҷа чӣ хел пул кор кунад мешуд? Хай, 10 000 будагин мааш? Да, нормально. Хай, шумо чӣ планатон бо кор кардан? Трак ми, дигараш ми, кафе ми, спорт зал ми, Оллоҳ медонад, асасада. Ман ҳозир шумо 14 рӯз шуд омдагитон, ба ощущение чӣ хел, плюси минусҳое гуфтадед? Ман шундагим, медицина инҷа ба зӯр. Хуш. Одами омдагӣ, например, страховка тақаратқур майдучи доша. Уже кадед шумо? Ҳама кага. Ҳама чиз бепул, дору пул? Ҳамхел масъалааш зӯр, одамои пирба.